дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии Intellect Show даъват мекунам. умедворам ки мисли нашрҳои дигар ҷолиб ва диданӣ хоҳад буд. имрӯз дар меҳмонии мо тими бо номи Орион қарор доранд ва умедвор ҳастам ки як бозии хубро ба намоиш мегузоранд. хуб, ман кӯтоҳ дар мавриди қоидаҳои бозӣ барои шумо хоҳам гуфт ки як дақиқа вақт пешниҳод мешавад. фақат як ҷавобро мо қабул мекунем. шумо як дақиқа вақт доред. агар пеш аз муҳлат ҷавоб бидиҳед, як дақиқа вақти иловагӣ мегиред. ва қисмати аз ҳама муҳим ва ҷиддии ин барнома ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. ва барои ҳамин шумо кӯшиш кунед ки ҷавобҳоятон пурра дуруст бошад. ман шуморо бинандаи азиз бо ҳайати ин даста ошно мекунам ва пас он ба бозӣ шурӯъ мекунем. дар ҳайати тими Орион ширкат дорад Эътиборхон Саидазамхонӣ, Саидамир Боқиев, Шерафкан Раҷабов, Муҳаммадҷон Назарзода, Зайналобидин Саадуллоев ва сардори даста Тоиршои Қадамшо. капитани команда, метавонед кӯтоҳ дар бораи бачаҳо чизе бигӯед? аз кадом донишгоҳ, кадом муассисаҳо, куҷо кор мекунед? хуб, чӣ чиз шуморо муттаҳид мекунад? чӣ хел ба хулосае омадед ки дар ин барнома бояд иштирок кунед? марҳамат. аввалан саломи худро аз номи даста ва шахсан аз номи худам ба кулли бинандагони телевизиони Сафина мерасонам. имрӯз мо як гурӯҳ донишҷӯён аз Академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин барнома иштирок мекунем ва мехоҳем дониши зеҳнии худро сайқал диҳем. беҳтарин, ташаккур мегӯям барои шумо. марҳамат. агар шумо омода ҳастед, агар қоидаҳои бозӣ фаҳмо аст, мо ба бозӣ шурӯъ мекунем. хоҳиш мекунам рақами саволи аввалро муайян кунанд. саволи рақами 2. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. Нэшвиллро дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико як шаҳри мусиқӣ ва пойтахти кантри меноманд. ва ҳеҷ ҷои тааҷҷуб надорад ки соли 1941 аввалин ҳамон чиз ки тиҷоратӣ буд дар Амрико маҳз дар ҳамин шаҳр пайдо шуда буд. албатта баъди 10 сол фаъолияти худро қатъ карда буд, вале ба ҳар сурат аввалин ҳамон чиз ки тиҷоратӣ буд дар Нэшвилл ба фаъолият шурӯъ кардааст. ёдост мешавам ки Нэшвиллро шаҳри мусиқӣ ва пойтахти кантри дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико меноманд. хуб, гап дар бораи чӣ меравад? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. KFC در گرمانه پیدا شد. نه در آمریکا. در آمریکا بعداً دیگر آدم میخرد. نه اما KFC اما بعد سال 41 همون وقتا همون وقت پیدا شد. تقریبا همون وقتا سال و اون چیزی که با کانتری یا نمود چی هست؟ یعنی موسیقی است در آمریکا کانتری. همی او یک نمود فیلم دیگه رنگ هم هست که ساوت کانتری چیکن میگیم. یعنی مرغ. شجاع. شجاع. کانتری یعنی شرکت مثل KFC. نیاز است دیگه میپرم. چیکن. و اون چیزی که مرغ تمام می‌برم. نش. یا سلطه. بود اولین همون چیز تجارتی بود. تجارتی هم میشه. نک نزدیک یک وقتی جنگ اون چیزی جنگی نمیتونه شه. فروش سلاح باشه. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? аз дастаи мо ба ин савол Зайналобидин ҷавоб медиҳад. марҳамат. شاید سال 1941 اولین چیزی که تجارتی بود همین مرغ بریانی KFC یا کانتری میگن تو یک نمودی. اینجا гап дар бораи ошхонаҳо меравад, яъне ки ё қаҳвахонаҳои ғизои саридастӣ. хуб, қабул аст ин ҷавоб? ҷавоб қабул аст. барое ки мо ҷавобҳои нодурустам қабул мекунем.
инҷо нодуруст аст. инҷо гап дар бораи радиостансияҳои тиҷоратӣ мерафт. радиоҳои тиҷоратӣ. ва вақте гуфтам ки шаҳри мусиқӣ ва пойтахти кантри аст, шумо бояд мефаҳмидем ки онҷо ки мусиқӣ аст, суруд аст, ба чӣ восита бояд таблиғ шавад? Дигар бояд ҳатман бояд ки як радио бошад. хуб, инҷо гап дар бораи аввалин радиостансияҳои тиҷоратӣ дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мерафт. саволи рақами 12. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. аз рӯи омор то 12% мардум ки ба беморхонаҳо махсусан дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико меафтанд, онҳо дониста заҳролуд мешаванд, яъне ки худашон заҳролуд мешаванд бо қабули нодурусти ғизо, яъне бо ҳамин сабаб. хуб, ҳолатҳои заҳролудшавӣ аз доруҳо низ мавҷуд аст. хуб, мо агар варианти суиқасд ба ҷони худро истисно кунем, фақат ду сабаб барои ин ҳолат мемонад. сабаби якум, яъне хуб ҳал нашудани дорувор дар ғизо, дар организм, дурусттараш, яъне ҳамон гурӯҳи доруҳоро организм хуб қабул намекунад. сабаби дуюми заҳролудшавии мардум чӣ аст? умедворам ки савол фаҳмо аст. марамад 1 дақиқа вақт фикр кунед. нодуруст истеъмол кардан. Чӣ? Сухта бинем. Нодуруст истеъмол кардан. Дори ваш гашта мақсад. муҳлат истеъмол Америка. Ёки дори ки ҳамон организм наметавонад хак бурагон аз рӯи ҳамон чӣ мегӯям дастурамонаш не гуфтаги садамир дастурамонаш мақсад ки ҳамон мувофиқи инструксия хат кор мекардам. ҳамин нодуруст истеъмол кардан ҳамин ҳар ду вариантро бигӯш. чӣ ду варианте? дастурамон бигӯ ва доруи фаршияку сохта. Не ки хак. 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? аз дастаи мо ба ин савол Сайдамир ҷавоб медиҳад. марамад инҷо ба фикри дастаи мо аз он лиҳозе ки ҳамон шахс ё нафар бемор ҳамон доруро аз рӯи ҳамон чӣ мегӯянд структураш аз рӯи ҳамон инструксияш дуруст истифода намекард, шояд аз ҳамин лиҳоз заҳролуд мешуд ва ё яъне ба назар нагирифтани дастурамал. ва ё сабаби дуюмаш яъне ба назар гирифтани дастурамал. хуб, аз нозирин шумо чӣ ҷавоб доред? ҳаст ягон ҷавоби фарқкунанда? сулаймонов зуҳурдин ҳастам. ба ақидаи мо ин шояд аз ҳамон сабаб бошад ки ҳамон доруҳо дар шароите ки барои нигаҳдорӣ пешбинӣ шудаанд дар ҳамон шароити хуб қарор надоранд, аз ҳамон сабаб шояд бошад. саломат бошед. ташаккур мегӯям. хуб, бачаҳо инҷо гуфтанд ки барои истифодаи нодуруст ё барои истифода накардани дастурамал гуфтанд ки сабаби дуюми заҳролудшавӣ истифода накардани дастурамал аст. хуб, ҷавоби хуб аст, аммо ҷавоби дуруст нест. сабаби аввали заҳролудшавишон агар мо ҳамон суиқасда истисно кунем, ду сабаби асосӣ мемонад ки 12% бемороне ки заҳролуд шуданд масалан бо ҳамин сабабҳо меомаданд. якум, яъне ки вақте ки ҷисм ҳамон доруро қабул намекунад ва шумо заҳролуд мешавед. дуюм сабабаш ин бемории фаромӯшхотирӣ аст.
склероз. яъне ки ҳамон бемор доруро истеъмол кардааст вале фаромӯш мекунад ки истеъмол кардааст ва боз истеъмол мекунад ва баъди як муддат бо фаромӯш мекард истеъмол карда буд накарда буд ба ҳар сурат бо истеъмол мекунад ва ҳамин гуна мешавад заҳролуд. саволи рақами 11. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. тасаввур кунед ки агар шумо ҳоло телефони мобилии худро бигирен ва 3 рақамро бичинен 2 то 1 ва 1 то 5 151-ро ба куҷо шумо занг задаед? савол фаҳм аст? марҳамат, 1 дақиқа вақт фикр кунед. Ekstrem случай нест? شاید همون کدوم کجا واقع مقصد ولی فوق‌العاده و اون خود انتخاب میکنی. خب 3 رقم اگر در حالت دیگه اون 2 رقم داریم. Ekstrem случай به شرط کنیم. پلیس نیست؟ Ekstrem случай. نمیخواد در دولت‌های اروپا نه که پلیس دیگه در تو پلیس هم دیگه خیلی. در اروپا بیشتر میخواد نیست؟ یک دو یک خون داشتیم. باید دیگه خیلی. بیشترمون در اگر یوتیوب هم تو مشکل باشه میبریم خیلی 115 150 خیلی میچینه بود اشاره میبرن دست بدید. اما نمیشه اصلا پلیس کنسول جدید نه خیلی کنه که دو یلا موجودی ولی که خشن تنها یک افراد قبول کن. بگیم دوباره. یا تاش پلیس یا تاش تعجیلیه. خیلی باید هم مثلا دو خیلی خیلی شده شکل میکنه. حالتهای فوق‌العاده. یک دقیقه وقت شما سپاری شد. مرحمت سرداری دسته کی به سوال جواب میدهد؟ با این سوال از دسته ما زینال‌العابدین جواب میده. محترم روی روسی جواب‌ها گوناگون بودن. یک واریانت همین است که 151 این حالت فوق‌العاده به زبان روسی اکستریم سلوچ میگن. دوم شاید یکی از همون زیرگویی حالت فوق‌العاده و پلیس. کدام شاید انتخاب میکنیم؟ حالت فوق‌العاده. حالت فوق‌العاده. خوب این جواب درست نیست و 151 اگر از تلفنتون رقم چینی کنین این کمیته اندوز است. این تلفنی فعالی همیشه فعالی مقامات اندوز است. 151 اینا به یاد بگیرین در کار میشود. саволи рақами 1 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. баъди инқилоби октябр бо пешниҳоди ариза ба идораҳои сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ҳамсаронро аз ҳамдигар ҷудо мекарданд. аммо замони масалан то соли 1953 хуб дар иттиҳоди шӯравӣ ҷудошавиҳо камакак маҳдудтар буд. фақат ба воситаи мақомоти судӣ ҳамсарон метавонистанд ки ҷудо шаванд ва зану шавҳаре ки акнун ҷудо мешуданд ҳатман бояд он корро мекарданд. чӣ корро бояд онҳо ҳатман мекарданд? бубинед ки як вақт фақат бо пешниҳоди ариза баъди инқилоби октябр ҳамин гуна ҳолат буд, бо пешниҳоди ариза ҳамсарон аз ҳамдигар ҷудо мешуданд ва баъдтар дар солҳои 50-ум аввали солҳои 60-ум мақомоти судӣ ин корро анҷом медоданд. یعنی با واسطه مقامات سودی همسران میتونستن که جدا شوند. خب زن و شوهری که اکنون جدا میشدن حتما باید آن کار رو میکردن. این کار رو ولی ما انجام میدیم فقط برای جدا شوی نه با مقصدهای دیگر و شما بعد یک دقیقه یابید که زن و شوهر چی کار رو اون وقت باید حتما میکردن. مرحمت. با هم دیگر مشورت میکردن. با روزگی هر دو بعداً جدا میشدن. نما شو ترویکا نه اون ترویکا دیگر چیز نه اون ترویکا تمام دیگر چیز تروریسم استالینی میکنن با فامیل دیگری فامیل دیگری درآمدن میشه شاید با مشورت تمام یک دیگر باشه نه سوال ایده فیزیک روزگی یک دیگر
sabah hafta ariza میدم بعد مهلت آشتی آخه ولم اون کار است پیش کشیدیم حال حالم هست به طرز دیگه چی وارد باید که هر دو طرف به همون جدا شوی راضی باشد یخشتش هر دو ariza میدم روزگی هر طرف بپرسم دیگه باید که هر دو طرف در یک جایی که این مسئله رو حل کنند اگه خدا را روزی نیست یک سود جدا شو بکنم نشان چی؟ اگر یک نفر یک جانب اگر ناراضی باشد مهلت آشتی شوی میتید مهلت آشتی شویش بسیارتر میتید در این حالت دقیقه وقتی شما سپاری شد مرامت سردار دسته کی به سوال جواب میدید аз дастаи мо ба ин савол аъзамхон ҷавоб медиҳад مرامت мо ҳамроҳи даста ба як хулосае омадем ки шояд ин ҳамон бошад ки ҳар ду тараф ҳам шавҳар ва ҳам зан бо розигии дутарафа аз ҳамдигар ҷудо мешуданд яъне ки ба тарафи охин маълум аст охи дига як чизи бисёр сода аст ризоият ине ки оно мехоҳанд ҷудо шаванд ба ҳамин хотир ариза менавиштанд вале як кори дигарро бояд анҷом медоданд чӣ корро бояд анҷом медоданд شاید محترم رایی پیش از جدا شدن مهلت آشتی میدادن از طرف سود مهلت آشتی چی میکردن؟ مهلت آشتی مهلتی آشتی سلامت باشد و این کار آنها حتما باید که انجام میدادن همینطور؟ آنها خودشان به خودشان میتونن این گونه مهلت بدهند؟ محترم اینجا باز جواب هستند به فکر ما که از نامی مثلا وقتی که در نامی همسرش قرار داشت از اون میبرآورد بعد جدا میشد فهمو خلاصه ما سه جواب شنیدیم و بسیار متاسفانه که جواب درست در بین آنها نبود و موافقین همین ترتیب تماما غیرعادی آنها باید در همین باره در گازت اعلان چاپ میکردند این همین گونه یک کار تماما غیرعادی را انجام میدادند سوالی رقم 4 توجه میکنیم به سوال آنها با محیط زیست یعنی خطری کمتر دارند خوفی کمتر دارند صدای گوشخراش و بلند هم ندارند خوب ولی یک گروه مردم یک وقت نخواسته بودند که آنها در همان شکلی که هستند فعالیت کنند و محض بعد شکایتی آنها از سال 2008 سر کرده اکنون در وقت استحصال یک کمک تغییرات وارد کردند تا طلبات همان گروه قانع شود یعنی به همان تجهیزاتی که شما باید بیابین یک چیز علاوه کردن به خاطر اینکه همان گروه طلباتش قانع شود گپ درباره چی می رود این چی تجهیزات است درباره چی می رود و آن گروه چی طلب کرده بودند که سال 2008 قانونی با استحصال کننده های همان چیز سپارش دادند که همین تجهیزات به همان چیز علاوه میکنید همان چیز گفتیم که برای محیط بسیار بخطر است آوازی بلند ندارد و بسیار چیزی درکاری و مهم و زمانوی هم هست اما یک گروه مردم شکایت برده بودند از روی آن چیز و استحصال کننده را مجبور کردند سال 2008 که همان چیز رو در آن تجهیزات در آن چیز علاوه کند تا طلبی همان گروه مردم قانع شود خوب مرامت این سوال چند قسم دارد امیدوارم که کوشش میکنید که جواب درست را پیدا کنید مرامت فکر کنید همون چیز یا کارخانه چی ماشین شاید یکم ماشین دیگران قسم بوش کمتره اوورش کمتر سیگنال باشه سیگنال با موی زنه چیش نمیتونه نخواه از اون تیم هیچ وقت به محیط ضرر نداشت بگم همون قطعه رو من داشت ضرری کم داشت چیزی زمانوی چیزی زمانوی چی هست؟ نظر هشت سیگارت
Sigaret elektronik değil mi? Kadın mı? Daska oğuz yapar. Peş. Pistolet. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамад ки ба савол ҷавоб медиҳад аз дастаи мо ба ин савол аъзамхон ҷавоб медиҳад марамад шояд ин дар ҳамон поездҳо пештар вақте ки мо дар филмҳо медидем поезд як ба мисли сигнал овозе мебаровад ва ҳангоми баромадани ҳамон сигнал як дуди ғализе низ мебаровад ҳамроҳи худ шояд ана ҳамон садои поездро аз байн бурда бошанд яъне як гурӯҳи мардум шикоят кардан аз рӯи он чиз яъне кӣ шикоят кард ба назартон истиқоматкунандаҳо шикоят карданд ва як таҷҳизоте насб карданд дар локомотиву дар қатораҳо ки дигар овозуш намебиромад ҳамин тавр овозш не ҳамон масъалаи дуди ғализи онро мақсад фурӯ мебурд фурӯ мебурдуда фаҳмо нозирин шумо чӣ назар доред ҳаст ягон ҷавоби дигар шояд ҷавоби дурусташ шумо пешниҳод мекунед маромад ба ақидаи мо шояд ки ҳамин кондитсионерҳо бошад ки ба табиат зарар ҳам надоранд мумкин ягон қисме ки овози баландтар дошта бошад ё ягон қисми дигаре ки мардум аз он шикоят мекарданд онро алиш карда бошанд ҷуд дигар карда бошанд немо гуфтем ки як таҷҳизота ба он илова кардан гуфтем илова кардан шояд кондитсионерҳо ба ақидаи мо чиро илова мекунанд ба онҷо дар инаш он қадar маълумот надорам саломат бошед ташаккур мегӯям ҷавоби бачаҳоро ҳам қабул мекунем ҷавоби шумо ҳам қабул аст ва нодуруст аст медонед инҷо гап дар бораи чӣ меравад ин ҳамин электромобилҳо вақте ки электромобилҳо пайдо шуданд дар кишварҳои аврупоӣ ва амрикоӣ мардуми нобино шикоят бурданд гуфтанд ки мо овози ин мошинҳоро намешунавем ва ҳамин гуна садамаҳо ҳам рух доданд ва баъд чӣ кор карданд баъд истеҳсолкунандаро маҷбур карданд ки дар таҷҳизот дар ҳамин мошин як таҷҳизоти дигарро часпонанд ки овоз дорад ва вақте ки электромобил ҳаракат карда меомад ҳамн овозаш баланд буд ва онҳо аз рӯи овоз мефаҳмиданд ки мошин аст техника аст чизе омад ин соли 2008 ин корро анҷом дода буданд ва ҷавоби дуруст ана ҳамин аст саволи рақами 5 таваҷҷӯҳ кунед ба савол хуб шумо шояд дар бораи мошинҳои москвич 400 маълумот дошта бошед мошинҳои москвич ки аз рӯи образи опел кадет сохта шуда буданд ва аз ҳамон чиз фақат дуто доштанд дуто ва мегӯянд ки вақте ки дар кишвари шӯроҳо роҳбарони ҳамин кишвар мошина мебинанд эрод мегиранд ва баъд шумораи онҳо дар ҳамон мошинҳои москвич зиёдтар карда мешавад гап дар бораи чӣ меравад савол фаҳмо аст агар фаҳмо аст маромад 1 дақиқа вақт доред фикр кунед ماشین چیه چه ماسکی چیه که جاکش میشه وقتی که شورا میگم اتحادی شورا میگم استیل کنه چه موقعی اتحاد شورا میره فکر میره ماسکی نمودی ماسکی چه هر دیتا اختیار چورتا میشه مثلا اون میگه رهبران شکایت کردن شکایت کردن ایلووا یو داره یا شیشتانه فار میشه فار چورتا شه فار پیش اومد چورتا اوپل اینجا در اوپل هم نظر کنیم اوپل نه چند تیم سوق تفیک اوپل هم اول 14 رو بتگو فرق چی اوپل فرق چی گفتی نه که وقت فرق شاید همون فرق خوب کروله کسان کو çok da در مسکویچ çok da daha ماشین بیام فرق دیگه هم پیش هم خفا فرق یو فرق
як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Маромад сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ин мошинҳо Москвич 400 ном доштанд ва аз рӯи образи Opel Kadett сохта шуда буданд. аз ҳамон чиз дуто доштанд. вақте ки ба қавле бояд қабул шавад акнун ҳамин тарҳ, роҳбарони кишвари ҳамон вақтаи шӯроҳо ина мебинанд ва эрод мегиранд. ва баъди ин эрод шумораи он чиз зиёд карда шуд. аввал дуто буд, баъд ҳамон чиз дар мошинҳои Москвич 400 зиёд карда шуд. аз дастаи мо ба ин савол худам ҷавоб медиҳам. ин шояд ҳамон фарҳои мошин бошад, ки дуто аз пеше, баъдан бошад аз ақиб илова кардан дутои дигар. чароғҳои мошин буданд. боз инҷо ҳам шерафган илова дорад. маромад фикр мо ҳамон оинаҳое ки мақсад қафоро нишон медиҳад, ҳамон оинаҳоро илова кардан баъдан ба ин чиз, ба ин мошин, ба ин нави мошинҳо ҳамчун таҷҳизоти иловагӣ. яъне ки аввал оинаҳоро насб карда буданд ки пеши мошина нишон медоданд, не? ва баъд оинаҳои насб карданд ки тарафи қафоро нишон медоданд. ҳамин хел? бале, ҳамин хел. хуб. чӣ чиз бо метавонад бошад? яъни вариантҳои шумо буд, ягон варианти дигар? оинаҳо буд, чароғҳо буд, бо чӣ буд? ҷои нишаст. ҷои нишаст буд. офарин, дидед мешидаст ку фикр карда. боз чӣ? боз чӣ буд? дарҳо буд. мешавад ки ба дарҳоам зиёд кунанд. хуб, боз чӣ буд вариантҳои шумо? ҷои нишаст гирем. боз чӣ? дар мошин боз чӣ метавонад бошад? чандбарак наметавонад бошад? рули мошин, чандбараки мошин. чандбарак як ҳаст. чандбарак ҳам якташ. хел дута шуда бас зиёд мешавад. чархҳо чӣ? чархҳо. чор чарх. ду чарха бошад, чор. се чарха. ин мошинаи се чарха буд, баъд чор чарх шуд. баъд панҷ чарха шуданд, барои ки як чархи иловагӣ эҳтиётӣ ҳам доранд мошинҳо. хуб, ҷавоби шумо чӣ аст бачаҳо? мошин чанд? ҷои нишаст. ҷои нишаст бигем шакар. ҷои нишастро қабул. ҷои нишаст. ҳамин ҷавоби нодуруст буд. вале бачаҳо шумо зиқ нашавед, ба хотири он ки ҷавоби дуруста шумо медонистед. дар буд, дар. вақте ки Opel Kadett аз рӯи ҳамин образ месозанд Москвич 400-ро, ду дар дошт. ва маъқул намешавад ба роҳбарияти ҳамон вақта ва мегӯянд ки даро кам аст, яъне бояд 4 дар бошад. ва баъд дарҳои дигар пайдо мешаванд. хуб, бозии аввали шумо аст. ёддост мешавам ки ин тим ном дорад Орион ва дар бозии аввал шумо як машқи зеҳнӣ анҷом додед ва фикр мекунам ки бо муҳит ошно шудед. бозии дуюми шумо албатта ҷолиб мегузарад. бачаҳо шумо комилан озурда нашавед. хуб, ман изҳори сипос мекунам барои шумо бинандаҳои азиз ва мо умедвор ҳастем ки шумо саволҳои ҷолибро барои мо мефиристед ва мо онҳоро албатта мавриди истифода қарор медиҳем. вақте ки савол мефиристед, шумо албатта манбаъро бинависед, маълумоти иловагиро бинависед, хуб, ва ё пайванду силкаҳоро дар ихтиёри мо гузоред, то мо санҷиши саволҳоро роҳат анҷом бидиҳем. субҳон ҷалилов будам. то барномаи дигар, комёбу муваффақ бошед.